ҳамеша уро биним мада басай идилим ях меша агар набинимша уро азобо паси ма меша ҳаётим талх меша рӯзи ма бемаъно меша як лаҳзаи хаёт барои ма сиёҳ меша як сония соат меша як рӯзи ма сол меша бею хаёта тасаввур кардам душвор меша уро дар хаётим бидрорим агар чӣ кор меша ё ки дарду ғам меша ё шодӣ хушҳолӣ меша ё азобо ҷам меша ё идилим кабоб меша ё сӯхтаним сар меша ай пиштит ма ребхом меша карочи дар хаётим фақат азобо меша пишти диха дод нагум дод зада фиғон нагум и гапа дареб нагум бояд ма кида бугум агар дил ма дареб холӣ накунам чӣ кор кунам ма ки мақсад кардам дар дилит хидмат ҷо кунам агар як бор дар хаётим эътибор мекардӣ агар ин дили ғамхӯрдара як бор шод мекардӣ агар дилимда ишқи хитта ҷо мекардӣ агар кида ошиқ намешам агар ки чӣ кор мешид ҳар рӯзум шодӣ мешид ё ханда хушҳолӣ мешид ё бачаи бодоб мешидам дураи ғаму шоирӣ мешидам ё ҳар рӯз хушбахт мешидам дураи ғаму дард мешидам дигар ман ошиқ намешам дураи хандаву шодӣ намешам агар ошиқ шидам адати изҳор мекардам агар аз ин репам тара хабардор мекардам агар мо ошиқ намешам ралика гӯш намекардам агар мо ошиқ намешам мухлиси ралик намешам агар ман дар репом истифода мекардам ма ҳар шаб пешаи хобам тара ма ёд мекардам нота дар забонам шаб ма такрор мекардам барое ки тара ма аз сидқи дил дӯст медоштам пишти диха дод нагум дод зада фиғон нагум и гапа дареб нагум агар ма кида бугум агар дил ма дареб холӣ накунам чӣ кор кунам ма ки мақсад кардам дар дилит хидмат ҷо кунам пишти диха дод нагум дод зада фиғон нагум и гапа дареб нагум бояд ма кида бугум агар дил ма дареб холӣ накунам чӣ кор кунам ма ки мақсад кардам дар дилит хидмат ҷо кунам чанд сол пеш намедонистам туда ошиқ шидама намедонистам ай пишти ишқи ти ма реб хондама агар медонистам ошиқи ти шидама и қадар намесӯхтам и қадар фиғон намекам қаламу дафтар гирифта шоирӣ намекам пишти диха дод намекам ма дил ма фиғон намекам вале ма натонистам ма ки мақсад кардам дар дилит хидмат ҷо